ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Агентство ТВ. Дӯстон, имрӯз 13 июни соли 2025 навор кардем баъри шумо. Боварӣ дорам ки навор имрӯза ба шумо маъқул мешавад. Дӯстон, наворҳош қатъиам ҳаст, яъне ки видео навор ҳастае бардоро. Хуллас квартираи арзон, коробкаҳои арзон ҳаст, хонаҳое ҳаст, бисёр ҳуҷраага бо нархи средни ва ҳаст камҳуҷраага бо нархи арзонтар. Мақсад аз аввал то охир хоҳишмандам хитон тамошо кунен, видеоро нагзаронда барои реклама кардан мисли ҳамин бародаромон ки ҳар рӯз мегӯшон. Шумо комментария нигоҳ кунен бардоро аз кадом нуқта мардум суроғ мекунанд. Агар аз ҳамон ҷо шумо хона дошта бошен, ҳатман дар канали мо пешкаш кунен бардоро ҳамин рақамҳои маҳай реклама мекунем, савдош мекунем. Тамошо кунен бардоро навори музара. 1 миллион мегзарем. Як дона хонаи фурӯшӣ ки аз 6 ҳуҷра иборат аст дӯстон, дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки дар Душанбе, деҳаи Ҳалқаҷар, хонаи рақами 515 ҳавли пӯй застияшка кардагӣ, ана 6 ҳуҷра 6 сотиқи замин дорад бо нархи 850 000 сомонӣ. боз ҳатман муомила карда мешавад аз номи канали Агентство ва Авто ТВ. Бардоро худ автории канали Авто ТВ ҳастам. Касоне ки мақсад тамошо карда бошен, агар садои ма агар шинос боша, хоҳишмандам якта подписатсия кунед, аз шумо ҳечи намерава. Тамос тариқи WhatsApp, рақамҳои русӣ мондагӣ охириш 9140. Марҳамат, занг бизанед. Стрелка машина, хулас тамоми чизу чораш хати хона муҳайё ҳаст. Та патояр бародаро медроен, фақат зиндагӣ мекунед, тамом. Масъалаи осед проблема намешавад. Ба элуни дим мегзарем шаҳр бачаҳо. Элун димон чие? Як тага хонаи фурӯшӣ ки рафта мо навор кардем. Акамо гуфт хонаи худам мефурӯшам. Покиза маҳкам кардага гирдванаш. Масъалаи об бар ғайни ҳол мушкилӣ нест. Ноҳияи Ёвон, деҳаи Қамбарӣ, нархаш бошад бардоро бо маслиҳат. иборат аз 4 ҳуҷра ва 8 сотиқи замин дорад. Чихе ки хитон дидесен. Рақамҳои русӣ яка мондагӣ. Русӣ ва ҳам дасти русӣ. Хулас дар ҳамин WhatsApp аст шер бачаҳо. Ба +7 916 678 4054 WhatsApp ва ҳам дасти яка. Касоне ки харидор ҳастанд, мега ки касе ки дар ҳақиқат харидор бошад аз ҳамин тарафҳои мо, аз Ёвон, деҳаи Қамбарӣ, биёя хонаро бибина ба чанд ҳазор меарза. Яъне ки якҷоя бо ҳамдигар маслиҳат мекунем. Мега нархаш бо маслиҳат, яъне 4 ҳуҷра, калидори 5/3 дора, 10 метр об, свет ҳастай, хонао созай, 3 сол навшидагӣ ки ҳамин хонаро сохтагӣ. Яъне ки ремонташ пешина несте бардорҷоно. Ремонти кӯҳна надора, ремонти нав кардаган. Боз муомила иборат аз 4 ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона, кухни, ҳамаи ҳамё ҳастанд. Дар ин масъала мушкил нест. Агаротча дора, ҳавличаш бустияшка кардагӣ, бо мегири ягон бародар дар агароташ ягон чиз мекорем. Ба элони сеюм мегзарем. Як тӯйгар хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар назди док аст, пеши док да дӯстон. Хуб, иборат аз 4 сотиқ ва 5 дархона дорад. Чӣ хел ки ин ҳол хитон дида истодаен. Хонао ҳамин гуна. Ҳавличаш стияшка кардагӣ, мошинча тая дарозада мондагӣ, бародаро 4 тараф маҳкам кардагӣ. Навор беҳад дроз буд бар дӯстон. Камтарак давондам ки вақти зиёди шумора нагира. Нархша мегумтон 800 000 сомонӣ нархи ҳамин хонара камон гуфтес аст. Тамос тариқи WhatsApp ва ҳам дастӣ рақамҳои 901 01 67 54 метавонед ки хитон бародарҷоно занг бизанед, рафта аз наздик бибинед. Таъдон дора бародаро бо танур, яъне ки чакдон ҳам мегӯянд. анаҷаш хеле маълуме ба худи шумо. Кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. ин ҳам хеле зиндагӣ айрои миллион гуфтем муҳаккамон. ёҷада об ай дӯстон, дидем масъалаи об мушкил нест. ҳатман тамос гирем дӯстон. 24 соат обу свет меоя. ҳоҷатхона ва ҳаммомш отдельняй. боз дар берун, боз дар дохили хонам ҳастай бардоро. ҳаммом дар дохили хонам ҳастай. Мактаб ҳаст дар наздикӣ, садик ҳаст, магазин ҳаст, медпункт, аптека ҳамаш наздик дай.
خریدارو زنگ بزنه میگه سروچ نه، یعنی کی باز خریدارو یگان خانه دیگر باز خطون پیشکش کردن. رقم های صاحب خانه در بالا هم هست، در پایان هم هست دوستان. اینجا خانه اسپالنی، یعنی که خوب میروند. اینجا همون برای زمستان، یعنی که در زمستان خوب است. خیلی خنکی نمیزنه برادر. خطون که یک پیشکش کردن دوستان یگان خانه دیگر، شاید که علیش هم کنه که وابسته از خودتون برادر جونو، وابسته از خود شما چه خیلی معامله میکنن چه خیلی نه. مسئله دکمنتو 100% ремонтои хонаам иштиёк кардагӣ. ҳанаи дигар хона 4 ҳуҷра дорад, 5 ҳуҷра дорад, 4 сотиқ замин дорад. иборат аз 5 ҳуҷра 4 сотиқ замин шутка нест дӯстон. хуб харидору марҳамат, навора хатон хай тамошо кунен. инами хел агар хоҳен ман хонаи шуморо бигирам, реклама кунам ёки дар каналҳои худ бигзорам, дар аввали навор ҳатман рақамҳои ман мондагӣ дӯстон метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. насиб боша дар навори оянда шуморо вақту нахаш мекунем, яъне ки хона бошад, мошин бошад, замин бошад, чизе бошад реклама мекунам. мақсади гап ба эълони чорум мегзарем дӯстон. боз якта дигар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. инами шербачаҳои хитон ҳамин мияса каменант агар дида бошен дар ҳамун ҷай, анами ҳамин домоай дар якум ошёна, бардоро натарсен ки и цоколиай не, дар якум ошёна иборат аз 30 метри квадратӣ. ҳозир ҳамин хона да шумо чизе ки мебинед ку шербачо, да ҳамин хона мақсад чизе ки мебинед бо тамоми чизи чораш акаунт мега ман мефурӯшмаш, яъне анами хел медрои дароза, анами якум хонае, ҳамон ҳоҷатхона, кухниш алоҳида, як хонаи спални дора бо нархи 350 000 дар мияса каминанте. не ки аки арзон ва яки қимат бадани хона дӯстон аз ҷои манзил макони худаш бисёртар вобаста аст. мақсад чӣ қадаре ки дар сентри шаҳр бошад аҳамият дода бошед, нарх наво камтара гаронтар аст. камтар дуртар бошад нархҳо средни ёки арзонтар мешавад. хуб тамос тариқи ватсап ҳатман занг бизанед. рақам 085 37 69 00, телефони дастӣ ва 91 66 91 36 анайда боша бародаро ватсап аст. об 24 соат, мактаб Садиқи масҷид, бозор, ино ҳама дар наздикӣ ҳастанд. харидор аниқ занг занад аз номи канали агентства ёки авто тв, боз насиб бошад арзон мекунам. масъалаи ҳуҷҷатҳо мушкилӣ нест, яъне ки ҳуҷҷатҳо 100% тақ кардагиянд. агар оила майдатар боша, мақсад як кӯдак дошта бошем ёки дута, фикр мекунем ки ҳаминҷа барои ҳама одамо қулай аст. аки ихтиёртон шербачо. ба панҷум эълон мегзарем. анам эълона дӯстон мегум то нарх навоша, хоҳишмандам ҳатман лайкора бизанен. ошёнашам бад нестай, квадратш ҳам ништияк, нарх навои дастрас дӯстон мегумтон, хоҳишмандам ҳатман подписатсия кунед. 241 000, 2 комната ага 50 метри квадратӣ ва дар якум ошёна дар Душанбе ноҳияи Фирдавсида дохил мешавад дӯстон. тамос тариқи ватсап рақамо 988 0304 занг бизанед. ҳатман маълумоти муфассал аз худи яка боз мепурсен. квартира дар якум ошёна, бинои навсохт аст дӯстон. масоҳаташ 50 метри квадратӣ гуфтем. ҳамом ҳоҷатхонаш неки дӯстон ҷудо мешавад. ака ремонташ ба шумо маълум ки ба ҳисоби коробкай 2 ҳуҷрага 50 метри квадратӣ дар як мошина 241 000 сомонӣ. ба шашум эълон мегзарем. квартира фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтарш дар ноҳияи Зарафшон. хоҳишмандам аввал тамошо кунем бардору хонаҳоро расмша ки ман имрӯз ба шумо мондагиям. як ҳуҷрага 35 метри квадратӣ бо нархи 255 000 сомонӣ. хона пони худ люкс кардагӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ тамом. як хубиш ҳамин ки тамоми намуди ремонт ҳаст. як аз як ҷиҳат гандагӣ фикр мекунам, неки цоколния бардоро. цоколиам ба худаш цоколӣ дора. инами хеле раҳаш анамин хона ҳамон ҳоҷатхонаш ҳастай дӯстон. Зарафшон 14 мега наздики поликлиника. алиш намешавад. фикр мекунем ки акаунт мега нархи охирон аст 255 000. хай ака хубтар муомила кунед, шояд ки бо арзонтон мекунад. ака
аз хитум вобаста аст. ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. анаи квартираам бад нестай. квартираи фурӯшӣ дар душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ дӯстон иборат аз 2 ҳуҷра ва дар дуюм ошёна 45 метри квадратӣ шербачӯ бо нархи 263 000 сомонӣ. тамос тариқи ватсап ҳатман занг бизан када 988 0304. квартира дар дуюм ошёнае, ремонтиш 100% кардагиай, бо таъмири нав, ҳамому ҳоҷатхонаш ягай, отопление неки надора, ҷози гармидиҳанда надора дӯстон. биноам бинои навсохтае, макон поёни корвонда. рафте аз наздик як бор дига бибин, агар маъқултон шавад хай харидорӣ кунед, агар маъқултон нашавад ихтиёр дахтон дӯстон. ба ҳаштум эълон мегзарем як хонаи заминӣ ки 3 ҳуҷрага 2 дона расм доштааст. ман имрӯз баъри шумо пешкаш мекунам дӯстон. ҳамаи 2 расм дора. дар душанбе ноҳияи фирдавсӣ 1/8 сотиқ замин ва 3 ҳуҷраи дигар дорад бо нархи 250 000 сомонӣ дӯстон. ҳамамо ҳоҷатхонаам ҳастай. дарозазагӣ ҳавлчаш стяжка 4 тараф маҳкам. тамос тариқи ватсап ҳатман рақамҳои тисел ва ҳам дастӣ ва ҳам ватсапшда метавонед ки шумо бинависенед. 934 44 45 74 дӯстон, ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. маълумоти муфассал дар ноҳияи фирдавсӣ ҷойгир аст меходи хона. масоати умумӣ 1/8 сотиқ. шербачаҳо расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам лайкчора фаромӯш накунед, ҳатман дар канали агентства обуна шавед дӯстон. хона, мошин, замин, квартира чизе ки бошад, бихоҳед ки тезтар савдо кунен, марҳамат дар рақамҳо муроҷиат кунед. бардоро каналҳои хубам ҳаст, мегирем рекламаш мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат насиб боша савдо мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошен то наврҳои оянда. хидматёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шербачаҳо. лайкора фаромӯш накунед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. кам мондааст ба дараҷаҳои олӣ расидани хидмона.